Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб дӯстон, имрӯз навори мо хонаи фуруши квартира мебошад дӯстон. Инҷо раҳи 91 микрорайон, ошхонаи 91 домои неҳеташка дӯстон. Хона қарор дорад дар 7 ошёна. Хоб тризаш айми тараф ҳам дорад дӯстон, аз ин тараф ҳам тризаш ҳаст. Оз медоравем хона маълумоти рара метем дӯстон, то охирша тамошо кунед. Ремонтеш дар ҳолати хуб қарор дора, евроремонт кардагӣ аст. Боз хона савдо мешавад. Номероша мемонем, занг мезанем дӯстон. ноҳияи Сино гуфтем 91 микрорайон, доми неҳеташка, 7 этаж дар хона қарор дорад, 3 дар хона дӯстон. Домо отопление дора, бараш магазини Фирӯз, чанд намуд магазин, ҳама чи аст дӯстон. ози падеша дуромада мебинем. лайк монед дӯстон, каналда обуна шавен. Морам барои шумо хонаи фурӯшӣ мепартоем. Нашуд реклама, дар номерои админ занг мезанед, ҳатман реклама кӯмак мерасонед. хоб, лифт дӯстон. хоб дӯстон, на 7 ошёна рӯ ба рӯ лифт мешавад. Продаётся. ози медарем даруни хона, ҳамаи маълумоти пуррара метем дӯстон. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. калидор, абонзадагӣ, панел. гуфтем ки хона қарор дорад дар 7 ошёна, 3 дар хона. Обши квадратша мегем дӯстон, 78 квадратни метр, 3 дар хона аст. калидорш инам та калидор аст. хоб, аз якум сар мекунем дӯстон. дар он ҳама хайтек, ҷои ҳоҷатхона, полни кафе, якум хона аз тарафи дасти чап. асбобҳои хона дӯстон, ҳама чизояш меистад. як қолин анаминро мегирам дӯстон, тамом. Дигар ҳама чизаш меистад. 2 телевизор, кондитсионер ҳаст, холодильник, ина стенко, қолино бисёруш меистад. болошам хе рамка кадаги фигура, потолок. хонаи кушод калон аст. даро ҳама як намуд, полошон ламинат. ина дӯстон, ин кухня мешавад. полни пластик, кухни гарнитур. ина стиральная машина ҳаст, холодильник ҳаст. батарейка, отопление ҳаст. хона дора. не балкон ай дӯстон, балкони калон. ин пеши хона дӯстон. раҳи 91. ай баршава нишон метем. свет проблема нест. Медонем дӯстон, оби хунук
моҳона оби хинака моҳона месупорен арзонтар мералта инҷа чӯчик надора моҳона месупорен домои пешина аст не ташкои пешина ҷои душевой ванна як термикси калон истон як зали калон аст дари дош ду таваққа бигем дошшона хоб дута тиреза аз бари хона дӯстон ози бари хонаро мебинем раҳи ки 91 аст ошхонаи 91 абой задагӣ полош ламинат як телевизори калон люстра кондиционери 18 куба ду балкон дорад дӯстон хона якта аз тарафи кухня ҳисоб мешавад якта аз тарафи ин хона дӯстон тарафи роҳ хонаи навбатиш сеюм хона инҷам як телевизор дорад болош рамка якта спальни диван балконша дӯстон хеле ранги каткадаге баландак телевизори пластик арахи свет калон балконаш хоб тамом гуфтем ки дари главни дӯстон медароем ҳоҷатхона баъд хона мешавад якум хона кухня дуюмги хона сеюмги хона ҷои душевой мобайн калидор мешавад як бор дига такрор мекунем дӯстон хона қарор дорад дар ноҳияи сино 91 микрорайон доми 9 этажка хона қарор дорад дар 7 этаж се дар хона общ площади хона 78 квадратни метр отопление ҳаст батарейко задагиам дӯстон батарейко ҳаст отопление ҳаст оби хина гуфтем ҳаст без чӯчик моҳона кор мекунад нархи хона дӯстон $63000 амрикоӣ муомила дорад хариду фурӯш ба асъори миллӣ баром монда мешавад номерои телефон барои тамос 38 22 48 38 дар ҳамин номеро занг мезанед дӯстон маълумоти пуррара соҳиби хона метиҳад